ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. Модарону хоҳарони азиз, нигоҳ кунед фарзона чихе киртоҳои фас сон овардагиай ба духтарако. Як чизгара аввал ами дар сари барнома бугум, фарзона мо дута дорем дар барномаҳомон. Фарзонаи асосӣ меган ира духтарако бозори корон сеюм дарвоза магазини шаги магазини 110 магазини 110 духтар и тарафи пажарка меша, ай тарафи тило бозор нест. Магазин Оиша буда аст. Сайт инстаграмешон Оишай духтарако. Ина касе доставка дар кораи марҳамат метавонед дар WhatsApp-шон нависен. Нархи куртаошон бояд ростигап 750 сомон фурӯшам ба хотири подписчикои мо. Ҷои мештагиша 700 сомон меган. Шарф доранд духтаро. Ай вариант ҳам курта ҳастай, ҳам абая. Ҳоз ман нишон метим. И ҳоз курташа ина остинакош духтарако. Ина бо абаяш ҳастай 700 сомони размеру 48 то 56 58 ҳастай. Ни бардоришам халатчам дора, на халатчам дора духтарако, курташам дора. И курташай духтарако диден ҳам хушрувака аз махам росият харидори кардам, ман нишон метим дар охири барнома. Ина духтарако кабути электрика ҳам дора, ҳам курташа ҳам абаяша, ҳам хушрувай 700 сомон хулоса. Ин ирам духтарако ҳам курташ ҳастай ҳам абаяш 700 сомон. Ина сабзиш духтаро ҳам абая ҳам курта. Дайҷа нотуғри гуфтам, ҳар ди курта дай диден духтарако. Аҷоибот хушру. Аз як бор дар навон нишон тим. Ман хидмам гирифтам, аҷоибот хушру диден. Ойнакан тар чанг доштай ман. Хулоса нархошон 700 сомон сроғара фаҳмондам. Нашоти доставка метавонед дар WhatsApp ро экран буда нависен духтарако. Мана нира кирташага нишон додам, ами хулоса бо болода дар манекену ҳаст. Духтарако и платьёи дубайскира бинен чихе корои дастӣ дора, ҳам хе хушрувакай. Инеё нархошон духтаро 1600 сомон бо арзон мекунанд духтарако. Нашоти доставка чунои ки гуфтам WhatsApp савдогарда менависем, маълумоти бештару низ ай хачон мегирен духтаро. И киртодагама дорам аҷоибот фасонак. Ина духтарако бо малина ҳастай, сабзи закия ҳам ҳастай духтаро. Ёшам хушру, ҳамаш корои дастӣ доранд духтарако. Остинчакош набинен чихе хушрувакай. Аҷоибот фасон. Ина духтарако магазини Оиша. духтарако ни вариант чабни чихе хушрувакай ранги сери украшени иш дигар хелай якуми навор нишон дадагимо дигар хебад. И вариантам 1600 сомон ба арзон меша. Иш чанде? 750. И дитага чи? Фиолетови ва сабз 750 варианто духтарако. Гулдора чи? Ина 700 сомон и вариант. Ина 100 сомон бидай духтарако. Ина чи? 1000 сомон. Эй тройку ра бинен чихе хушруванд духтарако. Ё чандиан? Якним ҳазори бидай 1000 сомони медодиан духтарако. Ина нашоти доставка чунон ки гуфтам WhatsApp-шон нависен, сурғани низ фаҳмонда метавонем биёй назиб. Ини тройкатон чандай? 600 сомон духтарако. Вай королевский бамбукай украшайн дора духтарако. Тройка ҳай. Духтарако ина бинен чихе фасон материалҳо ҳастай дайҷа. Материалои арӯсӣ нем бай материалаш чӣ меган? Металликай, органза оригинал 850 сомон гуфтена? 850 сомон ҷои мешудагишон духтаро кадомаш дар корай. Ина сречкон бахтои қимати 1500 850 сомон кадаги касе доставка дар корай марҳамат метавонен заказ кунед.